маҷмӯаи кохи Наврӯз бо усули меъмории миллӣ сохта шуда дар ҷаҳон бемисл аст. Маҷмӯа аз 5 ошёна иборат буда, кори дастии ҳунармандони тоҷик мебошад. Ҳамчунин толорҳои хурду калон, айвончаҳои тобистона, фаввораҳои ранга ва мусиқӣ ба бино шукӯҳу шаҳомати хоса мебахшанд. 11 толори маҷмӯа бо ҳунарҳои миллии тоҷикӣ аз қабили гаҷкорӣ, шишаҳои ранга, сақфҳои рангубор, кандакорӣ дар чӯб, сангтарошӣ ва оинабандӣ оро дода шуданд. дар қисми марказии даромадгоҳ шаршара бо муҷассамаҳои ҷонварони нодири Тоҷикистон бунёд гаштанд, ки ин манзара рамзи кӯҳистон будани ҷумҳурӣ мебошад. Ошёнаи дуюми ин толор барои оркестр таҳрезӣ намуданд. Ба ин ҷо бо ёрии зинапоя, ки бо кандакориҳои зебо оро дода шудааст, баромадан мумкин аст. Фарши толорро аз 94 навъи чӯб бунёд карданд. ҳар як нақш таърих, рамз ва маънои худро дорост. дар девори толор тасвири нишони давлатии Тоҷикистонро бо оби тилло рӯкаш карданд. Толор бесутуни асосии марказӣ сохта шудааст. бари толор 36 ва баландиаш 46 метр аст. ба шарофати оинаҳо дар толор асари равшании беруна инъикос мешавад. ин толор гулистон ном дорад ва танҳо барои қабули расмии давлатӣ истифода мешавад. толори сеюм зарандуд аст, ки он танҳо барои маҷлисҳои давлатӣ пешбинӣ шудааст. дар ин ҷо ҳамаи дарҳо дастӣ сохта шуданд ва нақши онҳо такрор намешавад. барои сохтани ин дарҳо аз ҷалғӯзаи сурх истифода бурданд. дар толор як қандили блурии вазнаш 6,7 тонна ҷойгир шудааст, ки дорои 1600 чароғ мебошад. ин қандил бо дизайни ҳунармандони тоҷик аз блури мисрӣ сохта шудааст. деворҳои толорро тоҷи тиллоии дорои 7 ситора ва кандакорӣ дар гаҷ оро дода шуданд. толори панҷум дидор унвон гирифта, пурра бо мусаввара, кандакорӣ дар гаҷ ва чӯб нақшин аст. устувории рангҳои табиӣ истифода шуда 100 солро ташкил медиҳад. дар ин толор бо супориши президенти кишвар рамзи офтоб тасвир ёфтааст. мавзӯи кундали дар шифти болои даромадгоҳи толор мавҷуд буда ваҳдат ном дорад, ки рамзи ҳамдилию иттиҳоди миллиро инъикос мекунад. ҳар як намуди нақш, ки дар ороиши дохилӣ ва берунии кохи Наврӯз истифода шудааст, маънои худро дорад ва вижагии минтақаи муайяни Тоҷикистонро таҷассум мекунад. маҷмӯаи фарҳангии фароғатии кохи Наврӯз бешубҳа рамзи таъриху фарҳанг ва ҳам намоди истиқлолу ваҳдати халқи тоҷик аст. сомиёни азиз, ин буд барномаи хуррамдиёр пешниҳоди шумо аз радиои Тоҷикистон. дар таҳияи барнома саҳм доштем муҳаррир ва ровӣ Ганҷина Раҷабзода, коргардони барнома Муҳаммад Мирзоев. то инъикоси барномаҳои дигар, хайр. در جهان بری منصودی من، یک توی جاویدان نوری من دودی من، نوری من دودی من، یک توی از ازل بود و نابودی من، یک توی تا ابد اصل مقصودی من، اصل مقصودی من، تاجیکستانی ما، تاجیکستانی من، نوری اندر نظر، جانی اندر بدن، جاویدان جان به جان، جاویدان تن به تن، با توی میوطن، با توی میوطن.
ایمان توی با وفای تویم، پشتیبان منی در دفاعی تویم، در پایت و جان من دوایی تویم، جاودانی بیمان من فدایی تویم، تاجیکستان ما، تاجیکستان من، نوری اندر نظر، جانی اندر بدن، جاویدان جان به جان، جاویدان تن به تن، با توی می وطن، با توی می وطن. داغهایت به چشم، داغهایت به دل، گردی راحت برو، مردی راحت به دل، کشته و کشتهت دان و کاهت به دل، گرمی و سردی مهر و ماهت به دل،